با همین دفعه گاز باشه چون ممکنه است که هم باید ممکنه شما رو ممکنه جناب پوچون بازش نیست شما یه بار مسافر دارم میتیده Салом алейкум, братишка. Салом акаҷон, чӣ хизмат кунам? Давида кадарам ҳамин пула гир газ азам. давай братишкаҷон, раҳмати калон. бародарҷоно, читон гуфтанем мошина ҳеҷ гоҳ ҳурмат накунем, одама ҳурмат кунем. И мошин, хона, бойгарӣ, любой чиза катид бурда наметавонӣ брат. Сарбаланд хонаобод зинда ва саломат бошед. мошин ма гирифтан, шумо ҳурмат кардем найрӯяи мошин, ҳай дастам гирифтан, хай